ира бинед чӣ қадар ҷои таваққуфи мошин дар назди бино зиёд мебошад. Боз як таи дигар таваққуфгоҳи пулакӣ ҳам ҳаст. Яъне ҳар бегуние ки айкор ба хона бармегардед, бе ягон проблема барои мошинтон ҷои холӣ ёфта метавонед. суроғаи хонаро нишон медиҳед. Хона дар 83-юм микрорайон ҷойгир мебошад. аз ин тараф мости 103, аз ин тараф мости автовокзал ва инҷо бошад тарафи Маяковский. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ мана ҳамин садиқ мебошаду дар ин тараф боз мактаб аст. подъезди бино ороиши зебову замонавӣ дорад. дар бино 2 лифт аст ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ду хонага кардагӣ бо масоҳати умумии 56 метри квадратӣ дар 14-ум ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 16 ошшона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зинда нест. якум одаме ки дар ҳамин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. дӯстони азиз, хона дар минтақаи беҳтарин 83-юм микрорайонда ҷойгир мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар назди бино ҷойгир аст. дӯстони азиз, нархи хона 740 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотиррасон мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.